салом алейкум. Қарор дорем дар ноҳияи Данғара дар Бодомзор. Бодом навъи авжор. Дар интернет зада бинед, миндал сорт авжор занед, мефаҳмед. 3 солагаш аст. Дарахти 3 соларо бинед, чӣ хел калон шудааст. Ва ҳозир мебинем ки чӣ хел бастааст. Қуша, мебинед. Ин якум соли басташ аст. мебинед. Якум соли баст. ин худо хоҳад дуюм, сеюм сол соҳибашро ниҳоят хурсанд мекунад. дар болои 2 гектар бодоми авжор аст. хайкор бисёр тагаш алафашро имрӯз ба пагоҳ даровида мегиранд. мубарашро ҷуфт кардан алафаш нешудааст. лекин ин бодомзор аст. сеюм сол аст. пешаш аллакай дар баҳра даромадааст. хело ҳам дорад. ман дӯстони ман бодоми авжор нишонтиам аз наздик ба шумо бастагиашро ина бинед. боз кадоме ки агар бодом кардани бошад ба мо муроҷиат кунад, дархост кунад. мо ба он кас бодом оварда медиҳем. ман ҳамдиёрем азизи ман, роҳат кунед чашмотонро, бодомзорҳоро. ҷавонмардҳои Данғара як ҷавон ташаккур. бодоми авжор видед, меҳнат чӣ корҳоро аз хор гул месозад. ина бинед. ин натиҷаи меҳнат аст. ҳамдиёрони азиз дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.